мақомоти умури дин дар Тоҷикистон имому имом-хатибони масҷидҳои панҷвақта ва ҷомеъро ба тамошои ҳатмии як намоишнома ба театр ҷалб мекунанд. Бо дастури Кумитаи дини Тоҷикистон руҳониён муаззаф шуданд ки намоишномаи тозаэҷоди оташро бубинанд. Афшини муқим сухангӯи Кумитаи оид ба корҳои дин, танзими анъана ва ҷашну маросими миллӣ рӯзи 17 май дар суҳбат бо радиозода гуфт, руҳониён махсус барои тамошои оташ ба театр ҷалб мешаванд. Нахуст имом-хатибони масҷидҳои Ҳисору Турсунзода дар театри ноҳияи шаҳри нав ҷамъ шуда ин намоишномаро тамошо карданд, афзуд ӯ. Қабл аз ин кулли кормандони Кумитаи дин ҳам дар театри драмавии ба номи Лоҳути дар шаҳри Душанбе намоишномаро тамошо карданд. Мақомоти Кумитаи дин мегӯянд, дар фурсатҳои наздик имом-хатибони масҷидҳои дигар шаҳру ноҳияҳоро низ ба тамошои ин намоишнома ба театрҳо мебаранд. Намоишномаи оташи Мансур Суруш як драмаи иҷтимоӣ аст ки нахуст намоиши он моҳи феврали имсол дар театри ба номи Лоҳутӣ сурат гирифт. ин драмаро ҳунарпешаи маъруфи тоҷик Шералӣ Абдулқайсов ба саҳна гузоштааст. Ба гуфтаи таҳиягарон, намоиш дар бораи зарурати ҳамзистии осоишта дар ҷомеаи дунявӣ қисса мекунад ва хурофоти диниро мавриди мазаммат қарор медиҳад. Яке аз қаҳрамонҳои намоиш зани журналистест ки барои хушбахтиву озодии занон бориза мебарад, аммо дар ин роҳ ба мушкилу монеаҳо дучор мешавад. нақши зани журналистро дар ин намоишнома Саодат Азиз ва ҳунарманди театри Лоҳутӣ бозидааст. Яке аз ширкатдорони намоишнома ки нахост номаш бурда шавад гуфт, дар баъзе аз лаҳзаҳои ҳассос замоне ки нафаре аз қаҳрамонони намоишнома даст ба хилофкорӣ мезад, дар толор астағфируллоҳ ва наъузубиллоҳи тамошобинон баланд мешуд. дар намоишномаи обу оташ ҳунармандон Носир Ҳасанов, Мамаҷон Шодиев, Саодат Азиз ва Зулхумор Иброҳимова, Асалбек Назриев, Ортиқ Қодиров, Бубоҷон Ҳасанов, Муҳаммадӣ Мирзовалиев ва Сония Наврӯзова нақш офариданд. мусиқиҳои ин намоишномаро Далер Назаров, овозхон ва оҳангсози маъруфи тоҷик офаридааст. аз ин пеш баҳори соли гузашта Рамазон Раҳимзода, вазири корҳои дохилии Тоҷикистон, дастур дода буд ки ҳар кадом милисаи тоҷик ҳадди аққал дар як моҳ як бор ба театр равад. ин дастур баъди он содир шуд ки Раҳимзода ҳамроҳи як ҳайати вазорати умури дохилии Тоҷикистон ба тамошои намоишномаи чархи гардони Нур Табаров ба театри Лоҳутӣ рафта буд.